имрӯз соати 14:21 ба вақти маҳаллӣ дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон заминларза эҳсос шуд. маркази заминларзаи мазкур 280 километр дур аз шаҳри Душанбе дар ҳудуди шаҳри Қундузи ҷумҳурии Афғонистон ба қайд гирифта шуда, умқи заминларза 201 километрро ташкил дода, қувваи он дар марказ ба 6.1 балл баробар буд. имрӯз соати 14:21 ба вақти маҳаллӣ дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон заминларза эҳсос шуд. маркази заминларзаи мазкур наздикиҳои шаҳри Қуддус дар ҳудуди ҷумҳурии Афғонистон буд ва аз маркази пойтахт аз шаҳри Душанбе дар масофаи 280 километр қисмати ҷануб қарор дошт. умқи заминларза 201 километр ва қувваи заминларза дар эпицентр, яъне дар маркази заминларза ба 6.1 балл баробар буд. дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон заминларза бо магнитудаи 3 то 4 балл эҳсос карда шуд ва фикр мекунам заминларзаҳои аз 3 то 4 балл заминларзаҳои харобовар нестанд ва ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки худи ҳодисаи заминларза як ҳодисаи муқаррарии табиӣ аст. қаламрави кишвари мо дар ҳудуди фаъоли сейсмикӣ ҷойгир аст. махсусан қаторкӯҳҳои ҳиндукуш, ҳимолой ва помир кӯҳҳои ҷавон ҳастанд ва ҳаракатҳои тектонии замин дар ин мавзеъ хело фаъол аст. бинобар ин дар қаламрави кишвари мо ва дар қаламрави кишварҳои ба мо ҳамсоя ки дар минтақаи кӯҳҳои ҳимолой, ҳиндукуш ва помир ҷойгиранд, заминларзаҳо ба таври ҳамешагӣ ба вуҷуд меоянд ва фикр мекунам ки имрӯз мо дорои пойгоҳҳои сейсмикии муосир ҳастем. дар тамоми қаламрави кишвар шабакаҳои ягонаи сейсмикӣ васл шудааст. баробари рух додани заминларза дар кӯтоҳтарин муддат дар давоми тақрибан 30 сония аллакай маълумоти пурра дар бораи заминларза ба мо дастрас карда мешавад. ҳам умқи заминларза, ҳам магнитудаи заминларза муайян карда мешавад. ва гуфтанӣ ҳастам ки дар қаламрави кишвари мо бо он нишондодҳое ки мо аз таърих дорем, баъдан нишондодҳои 150 сол, 100 сол ва 75 соли охир ки пурра таҳлил шудааст, заминларзаҳои аз 7.2 балл болотар ба қайд гирифта нашудааст. яъне гарчанде аз нигоҳи заминларза минтақаи мо фаъол ҳам бошад, аммо заминларзаҳои бошиддат, шиддатнок, махсусан харобиовар ки заминларзаҳои 8-9 балла ҳастанд, ҳеҷ гоҳ рух надодааст. сабабҳои асосии заминларза ҳаракатҳои тектоникии қишри замин, холӣ шудани баъзе қисмҳои зеризаминӣ ва фурӯ рафтани он ба шумор меравад.